салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, кӯчаи Крупский, автоцентр. Яккомната квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 32 метр квадрат нархаш бошад. 130 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипрайзем, дар наздикии заправкаи Фарроз. дукомната квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, шаҳраки Навобод. дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамашо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад, срочно. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 192 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарнисор. дукомната квартира дар 11 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, лекин ремонт карда 100% дар дастон метиҳанд, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Орионтир, дар наздикии гаи. дукомната квартира дар 12 этаж қарор дорад. 62 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи навастройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар колхози Россия, ноҳияи Фирдавсӣ 2, пушти ресторани Урумчи, болои мости 46. дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат нархаш бошад. 230 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, Ломоносов. яккомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 165 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад, рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро
دسترس نمایین. از نام کانال گپ زنین به شما انشالله ارزان میکنن. اینا خانه زمینی فروشی در ناحیه حصار شراره دهه ارتبوز 6 سوچیق زمین 4 در خانه تگ خانه ها پدول می باشد و 3 خانه و ریمینکه داره. آب سوی دویمی هست. حمام حاجت خانه داره. در نزدیکی خانه مکتب و دکتر خانه هست. گرد خانه محکم کرده شده است. خانه علی شمیشه با کوارتیر. نرخ خانه باشد 350,000 سومانی با سودا می شود. خریدار انیق باشد رقمشان در روی اکران زنگ زنید از صاحب خانه معلومات زیاد را دسترس نمایین. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنن. اینا کوارتیر نوستراک فروشی در شهری بختر قرغنچپه رایون شب چراغ دو کمنات کوارتیر در 3 مترش قرار داره. 41 متر کوادرات نرخش باشد 158,000 سومانی با سودا می شود. آب سوی دویمی هست. حجتاش همش ساعت فایزه. کوارتیر ریمونتی خوب داره. خریدار انیق باشد رقمشان در روی اکران زنگ زنید از صاحب خانه معلومات زیاد را دسترس نمایین. از نام کانال گپ زنید به شما انشالله ارزان میکنن.